Салом бинандагони азиз, барномаи Ахбори Озодӣ бо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳон тақдими шумо мешавад. Шаълои Гулхоҷа ҳастам дар хизмататон. Дар барномаи имрӯз 10 сентябр ин мавзӯъҳоро дорем. Кӯҳантарин ҳизби Тоҷикистон бовар дорад, ки имзои зарурии тарафдоронашро барои роҳ ёфтан ба сабқати асосии интихоботи президентӣ ҷамъ меорад. Дар як ё ду рӯзи оянда ҳудуди 260 ҳазор имзоро ба даст хоҳем овард ва ин мустақилияти коммунистҳоро нишон хоҳад дод. Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар 3 моҳи ахир раводиди беш аз 1000 донишҷӯ муҳаққиқи чиниро қатъ кард. Наворҳои фаҳшо ба ҷои барномаи дарсӣ ва ё чӣ гуна таълими фосилавӣ дар мактабҳои Қазоқистон чолишбарангез шудааст. Кор дар ин самт идома дорад. Бархе ҳанӯз пурра аз худ накарданд ва мо ҳам кори ҳар як муаллимро санҷида истодаем. Аммо шурӯъ мекунам аз як хабари такондиҳанда. Дӯстони вилояти Хатлон ба тафтиши куштори 4 ноболиғ аз ҷониби модарашон пардохтааст. Дирӯз Назокатхон Тоирова, сокини 30-солаи ноҳияи Кушониён, фарзандони аз 1 то 10 солаашро буғӣ ва худро ба мақомоти милиса таслим мекунад. Ангезаи ин амали даҳшатноки модари ҷавон маълум нест. Падари кӯдакон дар замони содир шудани ҷиноят дар хона набудааст. Ҳоло зан дар боздоштгоҳ қарор дорад. Мавридҳои қасд ба ҷони фарзандон кардани занон дар Тоҷикистон сари чанд вақт расонаӣ мешавад. Моҳи гузашта ҳам як зани 30-сола дар ноҳияи Рашт худ ва 3 кӯдакашро ба дарё партофта худкушӣ намуд. Таъхир дар таъмири бинои шаҳрдории Кӯлоб моҳҳои зиёд мешавад. Кормандони онро ба қавле дарбадар кардааст. Надоштани ҷои муайян сокинони корафтодаро низ дар ин шаҳр барои пайдо кардани намояндагони мақомоти маҳаллӣ сарсон намудааст. Маҳмудҷон Раҳматзода мегӯяд, ҳоло собиқ сохтмони Агроинвестбонкро ба бинои шаҳрдорӣ табдил доданд. Бинои асосӣ дубора кай мавриди истифода қарор мегирад, маълум нест. Бинои ҳукумати шаҳри Кӯлоб 1.5 сол боз дар таъмир аст ва кормандонаш дар ҳар идора иҷоранишинанд. Мебоист таъмири ин бино дар баҳори имсол анҷом мешуд. Масъулони идораи молияи шаҳр гуфтанд, барои саривақт таъмир шудани бино 1 280 000 сомонӣ ҷудо шуда буд. Аммо чӣ гуна харҷ шудани маблағро ҳоло тафтиш накардаанд. Шумо аудит доред, ҳами аудитотон ҳамиёра месанҷа, мебинанд шумо ки ҳами пул куҷо шид? Як ҳафта боз идораи шаҳрдориро муваққатан дар бинои Агроинвестбонк ҷой кардаанд. Бо сабаби мушкили молиявӣ бонки мазкур кормандонашро ихтисор карда, ҳамагӣ дар 2 утоқи бино ҷой гиранд. Собиқ раҳбарияти ҳукумати Кӯлоб гуфта буданд, сохтмони бино кӯҳна аст ва аз нигоҳи беҳдоштӣ кор дар ин ҷо ғайриимкон шуда буд. Дар зимистон хунукӣ, дар тобистон аз гармо кору фаъолияти дуруст карда наметавонистанд. Ин қадар кайке ки дар он ҷо пайдо шудагӣ буд, мебахшед, омада ба ҳамон ҷои кабинети дуюму сеюм чорума лағат кайк гирифтагӣ буд. Ман ки тозакор ҳастам, зебопарастӣ ҳаст, ин амалҳо бо сарвари давлатам дар ташрифашон мувофиқа шуд ва розигии худро дар таҷдиди ҳамин бино доданд. Баҳром Иноятзода замоне ки раиси шаҳри Кӯлоб буд, 8 июн дастгир шуд. Мақомот гуфтанд, вай бо фасодкорӣ гумонбар аст. Ҳоло маълум нест, таъхир дар таъмири бинои ҳукумат ҳам бо амали собиқ раис раб мегирад ё не. Гузориши Маҳмудҷон Раҳматзода буд. Дар идомаи барнома аз он хоҳем гуфт, ки чӣ гуна дарсҳои фосилавӣ дар мактабҳо ба намоиши наворҳои фаҳшо табдил ёфт. Аммо қабл аз он як огаҳӣ дорем. Фардо бояд номзадҳо ба мақоми президенти Тоҷикистон имзоҳои гирдовардаи тарафдоронашонро ба Комиссияи марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон пешниҳод кунанд. Тафтиши ҳуҷҷатҳо ва сабти номзадҳо то 15 сентябр идома мекунад. Барои ширкат дар интихоботи президентӣ 6 номзад аз аҳзоби сиёсии расман сабти ном шуда дар кишвар пешбарӣ шудааст. Яке аз онҳо Ҳизби коммунистии Тоҷикистон аст, ки аз кӯҳантарин маҳсуб меёбад ва ба гуфтаи коршиносон кайҳо боз дигар дар Тоҷикистон тарафдор надорад. Вале раҳбари коммунистҳо чунин назарҳоро намепазирад. Меҳроҷ Абдуллоев, раҳбари коммунистҳо, ҳамчун номзади ин ҳизб ба интихоботи қарибулвуқӯи риёсати ҷумҳурӣ пешбарӣ шудааст. Абдуллоев мегӯяд, коммунистҳо шонси пирӯзӣ дар интихоботро доранд ва дар ин корзори сиёсӣ ба пуштибонии ҷомеа умед бастанд. Ҳизби коммунисти Тоҷикистон дар соли 2015 дар парлумон 2 курсӣ дошт. Дар интихоботи соли 2015 онҳо ба парлумон роҳ наёфтанд. Дар як ё ду рӯзи оянда ҳудуди 260 ҳазор имзоро ба даст хоҳем овард ва ин мустақилияти коммунистҳоро нишон хоҳад дод. Дар матбуоти мустақил борҳо таъкид карданд, ки коммунистҳо тавони ҷамъоварии имзоҳои лозимиро надоранд ва бо амри ҳукумат имзоҳо ба даст оварда хоҳанд шуд. Мо шонс дорем, коммунистҳо амал карда истоданд, ситод фаъол аст ва мувофиқи қарори анҷуман мо инро иҷро хоҳем кард. Барномаи ҳизб дар интихобот тақрибан аз шиорҳое иборат аст, ки дар барномаҳои дигари аҳзоб низ дида мешавад. Аз ҷумла ислоҳот дар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, рушди истеҳсоли ватанӣ, паст кардани сатҳи камбизоатӣ ва муҳоҷирати меҳнатӣ, кам кардани мақомоти назораткунанда, решакан кардани ришвахӯрӣ, ҳимояи ҳуқуқи коллективҳои меҳнатӣ аз ҳадафҳои он пешбинӣ шудааст. Аммо Нуруддин Қаршибоев, раиси анҷумани миллии расонаҳои мустақили Тоҷикистон, ба ин бовар аст, ки сафи ин ҳизбро танҳо чанд узви солхӯрда пур мекунанд. Қисми зиёди онҳо ҳанӯз дар солҳои 90 ба сафи он шомил шуда буданд. Ҷавонон, ба гуфтаи ӯ, ба ин ҳизб таваҷҷӯҳ намекунанд, чун дар сафи коммунистҳо будан оянда надорад ва барои ҳамин онҳо ҳеҷ шонси пирӯзӣ дар интихоботро надоранд. Ҳоло мавқеи коммунистҳо беранг шудааст ва гумон аст, дар вақти масоили сиёсӣ назари онҳо ба эътибор гирифта шавад. Онҳо ҳар тасмимеро, ки аз тарафи ҳизби ҳоким гирифта мешавад, пуштибонӣ хоҳанд кард. Онҳо бо ин гузаштае, ки доранд, захираи кофӣ барои пешниҳоди кадри шоиста надоранд. Мардуми Тоҷикистон бо гузашти се даҳсола тақрибан фаромӯш карданд, ки зиндагӣ дар коммунизм чи аст. Ҳатто номи доҳиёну раҳбарони ҳизб ва аъзои политбюро ва ҳатто коммунистҳои тоҷикро фаромӯш карданд. Карл Маркс, Фридрих Энгелс семушки буд, доҳӣ буд. Барои пойдор намудани халқи тоҷик хизмати арзандае гузоштанд. Хайр, асарҳое навиштанд. Коммунистонро ман ҳурмат мекунам, не ки мавлонашро намешиносам. Ҳамун главниш Ленин буда, ку ба дига сека партия, компартия буданд, хеле ягон 15 нафар буданд. Қаҳор Маҳкамов, Ҷаббор Расулов. Бар асоси қарори Комиссияи марказии интихобот, ҳизбҳои сиёсӣ то 11 сентябр бояд имзоҳои заруриро барои пуштибонӣ аз номзади худ пешниҳод кунанд. Интихоботи президентии Тоҷикистон як моҳ баъд, 11 октябр баргузор хоҳад шуд. Барои иштирок дар ин интихобот номзадии 6 нафар пешниҳод шудааст ва маълум нест, чанд нафари онҳо ба марҳилаи асосӣ роҳ хоҳанд ёфт. Шӯрои сиёсии Ҳизби Сотсиал-демократии Тоҷикистон интихоботи президентиро таҳрим кардааст. Барномаи хабариро идома медиҳем. Имрӯз ҳукумати Чин Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро бо муҷозоти сиёсӣ ва табъизи нажодӣ муттаҳам намуд. Сухангӯи Вазорати корҳои хориҷии Чин мегӯяд, Пекин аз ин бештар ҳам вокуниш нишон хоҳад дод. Ин ҳарфҳои мақомоти Чин баъди он садо медиҳад, ки Амрико дар бораи лағви раводиди садҳо шаҳрванди Чин дар 3 моҳи гузашта эълон кард. Ҷузъиёт аз Хиромон Бақозода. Мақомот дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико гуфтанд, бар асоси қарори рӯзи 29 майи соли ҷорӣ виза ё раводити беш аз 1000 шаҳрванди Чин, ки бо ҳадафи таҳсил ва ё таҳқиқот дар Иёлоти Муттаҳидаи Амрико тақдим шуда буданд, бекор гардиданд. Як сухангӯи Департаменти давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико рӯзи чоршанбе гуфт, чунин тасмим ба хотири пешгирӣ аз таҳдидҳои амниятӣ гирифта шудааст. Ин хабар дар ҳоле нашр шуд, ки бо наздикшавии интихоботи моҳи ноябри имсол бархурди президент Доналд Трамп нисбат ба Чин шадидтар мешавад. Равобити Чину Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар моҳҳои охир пуртаниш шудааст. Рӯзи 9 сентябр Иҷрокунандаи вазифаи раиси Департаменти амнияти дохилӣ Чад Вулф иттиҳомоти қаблии мақомоти амрикоиро такрор кард ва гуфт, Чин дар хоки Иёлоти Муттаҳидаи Амрико аз роҳи тиҷоратҳои ноодилонаву ҷосусии саноатӣ талош мекунад таҳқиқоти донишмандони маҳаллиро бидуздад. Ӯ инчунин донишҷӯёни чиниро дар нақзи муқаррароти визаи амрикоӣ гунаҳгор кард. Қарори моҳи майи Трамп дар нисбати Чин дар вокуниш ба поймолшавии арзишҳои демократӣ дар Ҳонконг қабул шуд. Як сухангӯи департаменти давлатӣ гуфт, танҳо гурӯҳи хурди чиниҳои ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико омада таҳти ҳадафи ин қарор мебошанд ва донишҷӯёну муҳаққиқони қонунӣ хуш омадаанд. Чин моҳи июн гуфт, ки мухолифи ҳама гуна маҳдудият дар нисбати донишҷӯёни чинӣ аст ва аз Вашингтон тақозо кард, ки барои табодул ва дарки бештар иқдом бикунад. Меравем ба Қазоқистон. Таҳсили фосилавӣ дар Қазоқистон зоҳиран ноком мешавад. Омӯзиш аз ин роҳ барои хонандаҳо ба сахтӣ даст медиҳад ва барномаҳое, ки дарсҳо тариқи он гузаронида мешаванд, ҳарчи бештар ҳадафи хакерон қарор мегиранд. Ҳамлаварон дар ҷараёни дарсҳо барои кӯдакон наворҳои фаҳшро пахш мекунанд. Телевизиони «Настоящее время» ин мавзӯъро пайгирӣ кард. Гузоришро аз Мирзонаби Холиқзод мешунавем. Ин дарси забони русӣ то дер боз дар хотири хонандагони синфи 5 дар яке аз мактабҳои Алмаато мемонад. Дар ҷараёни дарс ба онҳо ба ҷои тасвири қоидаи орфографӣ пораҳо аз як филми фаҳш намоиш дода шуд. Дарси забони русӣ буд. Касе боз дубора пайваст шуд ва дар экран як саҳнаи фаҳше бо ширкати се нафар намоиш дода шуд. Кӯдакон онро диданд. Баъд фарзандам аз ман пурсид, ки модар, ин тағо холаро чӣ кор мекунад? Ман ба ин кӯдак чӣ бигӯям? Волидон шикоят мекунанд, ки чунин ҳолат дар дарсҳои онлайнӣ зиёд дида мешавад ва дарсҳоро на танҳо наворҳои фаҳшомез, балки мусиқӣ ва расму суҳбатҳои дағал низ халалдор месозад. Тавре маълум шуд, чунин ҳолатро дар дарсҳои онлайнӣ троллҳо ва рахнагарони интернетӣ ба вуҷуд меоранд. Торпайванди дарсҳои онлайнии барномаи Zoom дар гурӯҳҳои Телеграм дар истифодаи озод қарор дорад. Дар ин ҷо тамоми иттилоъ дар бораи соати дарсҳо, тартиби ширкат ва ҳатто маълумот оид ба хонандагонро пайдо кардан мумкин аст. Идомаи кор аз хаёлот ё фантазия худи ҳамлаварон вобаста аст. Шояд барномаи Zoom чандон барои омӯзиш мувофиқ набошад, зеро он аз хонанда ба қайдгирӣ ё иҷоза талаб намекунад. Яъне агар он аз хонандаҳо сабтином кардани худро талаб мекард, ҳар мактаббача торпайванди худро медошт ва таҳқиқи чунин ҳодисаҳо осонтар мешуд. Дар он сурат омӯзгорон ҳам медонистанд, ки чунин маълумот аз номи кӣ нашр мешавад. Барои ҳамин бояд масъалаи гузаштан ба дигар барномаҳо барои дарсҳои онлайнӣ баррасӣ шавад. Шояд ҳам ба барномаҳои худи қазоқӣ рӯ овард. Барои бехатар набудани барномаҳо омӯзгорон маҷбур шуданд дарсу вазифаҳоро ба хонандагон тариқи мессенҷерҳои шахсии худ фиристанд. Ин шеваи таълим волидонро боз ҳам бештар нороҳат кардааст. Онҳо гурӯҳ гурӯҳ ба Вазорати маориф шикоят мекунанд. Дар кишвар 350 ҳазор омӯзгор аст. Албатта, бо пахши як тугмача ҳамаро ба таълим фаро гирифтан ғайриимкон аст, вале кор дар ин самт идома дорад. Бархе ҳанӯз пурра аз худ накарданд ва мо ҳам кори ҳар як муаллимро санҷида истодаем. Вазорати маориф пешниҳод дорад, ки таълими фосилавӣ тариқи барномаҳои ватанӣ гузаронида шавад, вале омӯзгорон ба ин барномаҳо сарфаҳм намераванд. Онҳо ба фарқ аз ҳамлаварон ё троллҳои интернетӣ дониши хуби рақамӣ надоранд. То замоне ки мақомот дар фикри дарёфти роҳи бехатари ба роҳ мондани дарсҳои онлайнӣ ҳастанд, троллҳо ба амали ҷинояткоронаи худ идома медиҳанд. Ҳукумати Тоҷикистон ҳамла ба Амрулло Солеҳ, муовини аввали раиси ҷумҳурии Афғонистонро шадидан маҳкум кард. Дар эъломияе, ки Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон рӯзи 10 сентябр нашр кард, ҳамла ба Солеҳ амали нангини террористӣ номида шудааст. Ҳодиса рӯзи 9 сентябр дар Кобул иттифоқ афтод ва бар асари он шуморе аз мардум ҷон бохтаву захмӣ шуданд. Дар эъломияи расмии вазорат гуфта шудааст, Тоҷикистон дар мубориза бо терроризм ҳамеша дар паҳлӯи Афғонистон буда, хоҳони барқарор шудани сулҳу оромии пойдор дар кишвари ҳамҷавор аст. Бинандагони азиз, бо ҳамин матлаб мерасем ба поёни барномаи имрӯз. Ахбори аз ин бештарро дар сомонаи Радиои Озодӣ зери нишонии cw.ozodi.org бихонед ва чун ҳамеша наворҳои рӯзро дар саҳифаи Озодӣ Видео дар Ютуб бубинед. Фаромӯш накунед, ки фардо субҳи барвақт ман ҳамаи шумо азизонро дар навиди бомдодӣ бо хабарҳои наву тоза мунтазир хоҳам буд. То он дам, Худо нигаҳдор.